ҳукумати Русия то соли 2025 ҷорӣ кардани системаи ягонаи назорати муҳоҷирони меҳнатиро эълон кардааст, ки пойгоҳи ягонаи муҳоҷиронеро, ки барои таҳсил ё кор ба кишвар меоянд, ба инобат мегирад. дар ин хусус сомонаи вазорати корҳои дохилии Русия хабар додааст. лоиҳаи иттилооти кунонии системаи ҳамаҷониба ба қайдгирии муҳоҷиронро пешбинӣ менамояд. консепсияи назорати муҳоҷирон танҳо як рӯз пеш эълон шуда буд, гарчанде ки қаблан дар васоити ахбори омма гуфта шуда буд, ки ба муҳоҷирон дар Русия насби барномаҳои махсус бо рейтинги эътимоди иҷтимоӣ гузаронида мешавад, ки дар он маълумот дар бораи вазъи иҷтимоӣ ва ҳуқуқӣ, маълумоти биометрӣ, вазъи саломатӣ, гузаштаи ҷиноӣ ё набудани он ҷой дода мешавад. ҳамин тариқ дар ояндаи наздик ҳар як муҳоҷири меҳнатӣ таҳти назорати пурраи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия қарор хоҳад гирифт. Ну вот опять, вы понимаете, вы ищете рациональное в этом, а его здесь нет. А есть нечто иррациональное. И я часто сталкивалась, имея дело с достаточно высокопоставленными персонами нашей власти, что действительно они этим страхом заражены. коршиносон қайд мекунанд, ки дар байни сабабҳои дигар, ки чаро мақомоти Русия ба муҳоҷирони коргар аз Осиёи Марказӣ, ки пойтахт ва минтақаҳои Русияро пур карданд, хеле нигарон аст. ин боиси нигаронии мусулмонони маҳаллӣ аз минтақаҳои мусулмонии як замон ишғолшудаи Волга, Урал ва Сибир мебошад. осиёгиҳо, ки дар аввал сатҳи баланди огоҳӣ ва ҳуввияти исломӣ дар онҳо нисбат ба мусулмонони маҳаллӣ баландтар аст, бо фаҳмишоти худ ба бародарони ҳамдинии маҳаллӣ мубодила мекунанд. ҳамин тавр кори асри миёнагии Русияро дар решакан кардани дин аз халқҳое, ки онҳоро мустамлака кардааст, бетараф месозанд, ки воқеан Русия бо мардумони Осиёи Марказӣ ба нақша гирифта буд. ҳатто дар ин самт ба баъзе муваффақиятҳо ноил шуд, ки режимҳои ҳукмраво имрӯз барои мустаҳкам кардани он кӯшиш мекунанд, мегӯяд коршиноси рус.